салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако сюрприз гуфтиве гапо ледни юбкаву курта омадаге аҷоибот хушру ҳозир рангакошона нишон метиҳам. бисёриятон ҳамин имина юбкара қатъиян намехеле куртошон тоқа доека бошад гуфта мепурсиден. мақсад тобистона мувофиқи талаби шумо турецкия намехеле доека овардем. нархошон 400 сомон, ранги дигар овардем 350 сомон. ҳозир ма расветкаошон нишон метиҳам духтаро бинен. ина сиё дорад, сери дорад, бежви дорад, ана кабуд дорад духтарако. Тоза турецкия духтаро ягон чи намеша размеро стандарт ая сабзиш. Я бола ми сабзша тоққа нишон тия қати сиё. ина духтарако нигоҳ кунед юбка кати курташа стандарт размер гуфтена. Якаду 46 48 50 меша. 46 48 50 пушта меша духтаро. Нигоҳ кунед на сиё. Доставка доран суроға бозори Корвон, дахм дарвозаи тараф телебозор 12, дахм дарвоза кати худаш медроян духтаро. ҷанишончим анаминҷа кати рост миян духтаро, магазин мияй. Сею магазин меша ҳисоб када медори, якум дуюм сею магазин япай миҷгона духтаро. Нархошон беҳад дастра 350 сомон, турецки дойка духтарако. Як электрик шабинен чиқа хушурай. Нашо доставка дар рақамҳои рӯи экран буда нависен. Доставка ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон доранд духтаро. духтарако ҷада бурхои классика шалвари ҳама намудаш ҳастай. Оли хеле курто ҳастай. на ватсапи рӯи экран дар скриншот када партои нашод нарху наво маълумоти пурра мегирен. баъд духтарако ин намудашам бадай гафри нигоҳ кунен юбкошон гафри ям аҷоибот хушру размеро стандарт 46 48 50 пушта мешавад. ин ҳичошам аҷоиб хушру нигоҳ кунен. вай дорад пешта сӯзанак дорад барои зебаш мана. Ё шуда ютуб